саҳм гузоштан ба рушди ҷудои кишвар шараф аст. нигоҳ доштани бадан дар ҳолати хуб ва пайваста машғул шудан ба варзиш иродаи қавист. ғолиб шудан дар бозиҳои олимпӣ ва бардоштани парчами кишвар ифтихор аст. дар алоқа будан ва вақт гузаронидан бо наздикон хушбахтист. тариқи корти виза аз алиф пардохт кардан дар саросари ҷаҳон пешравист.